ҳамаотон ба салом алейкум дӯстони азиз ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки канали маро дастгирӣ мекунед. Айни ҳол мо 50,000 гаштем. Ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккур. Ва инчунин бо ҳамроҳи Фаридун Урушбоев қайд карда истодем. Ягон гуфтаи шумо марҳамат. Ассалому алейкум дӯстони азиз, албатта подписчикои ҳамин Санҷар медиа. ҳазор раҳмат ҳаматона ки меякӯи ки ман албатта дастгир кардам ностон мана имрӯз 50,000 сомон зиёда аз 50,000 подписчик шудам. акӯкам табрик мекунам. муборак шавад. Як дӯстони азиз, ҳама касе як қарсай мекунем. агар мони тамошо кард истода бошидон як қарсай мекунем. муборак шавад акӯкам. айнам зиёд шавад 100,000 100 миллион шавад иншаллоҳ. ҳамчунин ани манам албатта 100,000 миллион шавад. албатта ҳар рӯз мин албатта дар хизмати мардум шавиму албатта мин фақат корҳои неки карда албатта рафту омадумон айнам зиёда шавад. ин корам осон не дӯстони азиз. албатта то ин дараҷа монданам осон не. ин худи худа шуда мондаги ҷош нест. албатта ин чӣ қадар азобое кишида, чӣ қадар меҳнатҳо рафтагӣ барои ин ҳамин дастгири шумо бояд шудост ки дастгири шумо манан имрӯз 50,000 бояд дина мо қайд карда модака буду ифтор буд ку мо вай дина 50,000 шуду имрӯз акун 53 ним шудаги барои мен имрӯз қайд кардиди акун вақтомон нашуд бо як дига оилаҳоб рафтиги будем дер мондем бо як дига ҷо ифторҳоб рафтим барои ҳамон дӯстони азиз имрӯз ана қайд карда истодем. ният доштем ки ҳама каса бояд ки шумо тамошо кунедтон ва албатта хурсандӣ мо як шерик шавитон гуфта мақсад ҳамин ҳама каса як ҷо як торти аҷоибот ташкил кардем ки мақсад ин чиз ани шумо аст. мо фақат як хизматкор ҳастем дорем. барои ҳамон дӯстони азиз ҳама каса албатта торти имрӯзанги хурсандӣ қайд мекунем. албатта хурсандӣ мо ба шерик мештам гуфта мепурсиму албатта дар комментария фақат ва фақат ба пеш нависон ман хурсанд мешам. ва албатта ҳамчунин бояд канали мардум гузашта албатта подписка ва лайк мондан ҳатман фаромӯш накунедтон. мо ҳама вақт хел дар хизмати халқ мардум мешавем. акаҷонам бори дигар муборак шавад. аз номи канали худам муборакбод мекунам. ҳама вақт сарбаланд бошед, сеҳат саломат бошед. чӣ нияти орзу дошта бошед худованд расонад дар ҳамин моҳи шарифи рамазон. мана албатта ҳамин рӯзакҳои даҳякҳои неки истодем. ин рӯзаҳоем расидигоҳ ҳаст нарасидигоҳ ҳаст. барои ҳамон ҳай имрӯза хурсандӣ кун қайд мекунем. чӣ қадар суханҳои неки ҳам қадар кам. бори дигар муборак бошад акаҷонам. якта барои хурсандӣ барои ҳамин рӯза 50,000 шумо ва албатта ҳамчунин барои дастгири ҳамин мардум акаҳою укаҳою фарои азиз мони тамошогир истодиан аз дуру аз ҳамин ҷо ҳам номам ҳазор раҳмат мегӯем. хай хурсандӣ мо шерик мешавем гуфта мепурсем чӣ мегӯем дигар. худо хоҳад насиб иншоаллоҳ худованд расонад моҳҳои июн ба шаҳрҳои Санкт Петербург ва Москва худо хоҳад иншоаллоҳ меравем. боз қайд мекунем. албатта кати подписчикон албатта иншаллоҳ мебардорем неки. муборак шавад акон. канин торти мебурӣ мекун. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. қарсай кирмисима. ва дӯстони азиз инчунин аз хотиратон набуроритон ҳамин видео ҳатман намехоҳад чизҳо шавад. лайк ҳама вақт шавад дӯстони азиз. мо албатта дар хизмати шумо шуда мегирем. ин лайк ягон хел пулмо наметавад. ҳамчунин просто ҳам ту як кайфият мо як энергия гӯем. ва инчунин дӯстони азиз ҳамин чӣ қадар ки 50 дӯстонитон худо хоҳад иншоаллоҳ рӯзҳои наздик ба дар 3 маҳз бо баъди як 5 маҳз 100 мешавад боз қайд мекунем. ва ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед. ҳамеша дар паноҳи худованди бузург бошед. саломату сарбаланд бошед дӯстони азиз.